Марамат боз аз раҷикаравани тоза ёфтем. Солаш 99 сол. Аби мотор 1.6 простой. Марамат ҳамакаса тамошо мекунем. Лайкора фаромӯш намекунем. Нарушка краскаш без сарапина, бе ягон камбудӣ. Ҳолатҳои балонош як 90% беҳтарин. Аз раҷикарона бародарои ҷон бисёртар ҳамҷо шумо мепурса аяка пусидагӣ надоштай. Як багаша кишем идем. Шторкош будай мошинча бениҳоят тоза. Маълуме ки мошин бор кашидагӣ нест, кам кашидагӣ. Бисёрш ай дастаи бор кашида бовар кунед бардора ҳамаи ҷошон хурда мешаванд. Салонаш тозаак. Марамат салонаш электропакет. Комплектация элеганзи дошта, потолок тоза, чихолои бахмали хушрӯ. Типа аликантар авори, 4 дар электропакет, регировка боковой, мебел салон, коробка механик. Салонш тоза химическа кардаги тайёр. Марамат ҳолати мотор. Фартукш нозадада бардаро. Агар фартуко задаги боша бардаро айнаи тараф варид мешава ё пачақ мешаванд. Ҳолатҳои чашкош. Мотор 1.6 простой, мотор дуд намекуна, хадовӣ кор надошта якамега. Марҳамат рақамо 885 36 85 85 52 000 сомон боз муомила дора. Рақамо зер наворда дар тамос буред. Марҳамат бародарои ҷон, як Opel Hatchback солаш 97 сол. Мотор коробка хадои ягон расход надора. Камега мошина учёт бировардагӣ. Тайёраи ҳуҷҷат солнаш чанқа яка? Надора ҳуҷҷатҳои солон. Ҳуҷҷатҳои солнаш тамом шудагӣ. Марҳамат ҳамакаса тамошо мекунем. Ҳолатҳои балонош бовар куже тамом шудагӣ. Мошин балонои қафошам. Краскаш бекамбудӣ. Фақат ами болои бампер як камтар сиёҳ кардан дар кор. Тамом. Мошин баъд полировка кор дора. Балонои тарафаш ҳолатош хуб дай 90%. Балони пешам. Марамат ҳолати салонша тамошо мекунем. Ака дарои қафо шӯй намешава? Марамат ҳолати қафо. Дари қафо ручной, пластмассакш нест. Мошина химическа талаба. Бафки мошина кадоми бихарай? Насоса чия набора бафки падарка мешава чи? Потолокш камтар кор доштай. Дарои пеш ручной, скаменкош. Хода мошин химическа мега. Коробка механик. 366 000 гаштаги, бисёр гаштаги да. Люк. Як капоча мекушу яка. Марамат фартук камтар. Удар дошта им тараф. Чашкои пеш. Кам уже занг зада иста бародарои ҷон и параш соз. Мотор расход надора бардар? Мотор соза ё? Марҳамат бародарои ҷон 29 000 сомон боз муомила дора. Чашқои қафо варид дора ё надора ка? Надора. Марҳамат 29 000 сомон боз муомила дора. Вариантҳои алиш ҳаста ка? Варианти алишам будай. Ака меган мебинем ба чӣ вариант меган. Рақамотуна меген ака? 004 04 99 33. Дай номеро ака WhatsApp ҳаст? Номерош дам WhatsApp ҳаст. Наворо номеро рақам зери наворда бародарои ҷон. Занг занед ҳатман дар тамошин лайкора обязательно бизанед. Марамат боз як астраҷаи дига светш бовар кунед. Аҷоиб света дар любой ҷо палёни. Марамат лайкора зер мекунем. Ҳама каса тамошо мекунем. Астраҷаи 2001 сол. Ҳолатҳои балонош беҳтарин. Як 80-90%. Нарушка краскаш умуман кор надора. Танаш бовар ку шиша. Марамат дурно шояд тамошо мекунем. 2001 гои тоза анами салон мешава. Дари қафо ручной. Салон полный химическа кардаги, клёнка кашдаги, потолок саб сафед тоза.
Электропакет, регировка боковой, мультирул, коробка автомат, кондиционер. Оварка коробкаш автомата. Я худо хват ира тез мехарам. Ака я капо чамек шо бинем ака. Марамат. Фартуки пешиш нозада. Бениҳоят тоза. Болои ланҷироно чашкош. Моторш инжектор. Мотор коробка ходовой расход надора ака. Машин задаги падаги надора. Вообще. Ҳуҷҷатош тамом шидаги ака. Ака рақамо тага мезани. 946 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 ахиришон. Марҳамат, рақамо зери наворда нархш боша 55000 сомон, боз муомила дора. Марҳамат, занг занен, дар тамос буроен. Марҳамат, боз як капанч хоҳиш кардан, капанч парто, ина капанчи навбатӣ. Солаш 2014 сол бародаро. Нархш боша 115000 сомон, боз муомила дора. Дискои Кемри 5 задагия. Ай Кемриои 5. Марҳамат, ҳамакаса як тамошо мекунем. Камтарак дари ҳамҷаш ямка доштай. Дига ҳолатош, деталош соз будай, краска карда, инес хушрӯ. Мебел салон, климат, мебел салон, электропакет, обогрев сидений, кожный салон. Боло ламинат, бесключевой доступ, 4 электропакет. Регировка боковой қачавак, памят сидений, ду тарафа мультирул, монитор, коробка автомат, скаменко лифт. Ака, я капо чамек шой. Бия каяни бест. Марҳамат, ҳолати мотор, мошин, чашкош. Ака задаги пусидаги надора? Маса мотор объем Д. Мотор коробка ходовой расход надора ака? Рақамотон меген ака? 813 сетада 813 сетада. Ин номеро да ака WhatsApp дорен? Марҳамат, рақамо зери наворда 115000 сомон, боз муомила дора, дар тамос шем бародаро. Марҳамат, боз як Toyota Fielder дига, нархш боша 79000 сомон, боз муомила дора. Мотор 1.8. ҳамакаса тамошо мекунем, лайкора фаромӯш намекунем. Бамперои пеш SK кадаги, фаро лупадор. Марҳамат. Диска балон, балонош 90% нав. Марҳамат, ҳолати берунаш соз, камтар парогиш, кор доштай парогиш, клер рехтаги буда, ан чизе рехтаган, парогиш айсар краска мешава. И парош 100% буда, соз буда. Дари қафон мебел салон, электропакет, салон, лата салон, потолок тоза, бесключевой доступ, 4 электропакет, блокировка дар, климат контрол, монитор, коробка автомат, старт-стоп. Ака пробег шанқа боша? 130 ё 230? 30000 ай? 3000. Марҳамат, чашкош тоза, фукшино зада. Мотор 1.8. Мотор коробка ходовой расход надора? Вариантои алиш ҳаста ака? О. Ака мега вариантои алиш нестай, суми наличи 79000 сомон, боз муомила дора. Ака рақамота мегӯй? 93 бо 93 382
85. дар ин номеро ака ватсап дорен? марҳамат, рақамо зери наварда, номерошам ватсап дора. 79000 сомон боз муомила дорад. марҳамат, дар тамос шавед. боз як фили дига солаш 2008, нархиш 85000 сомон боз муомила дора. марҳамат, ҳама каса як тамошо мекунем. ҳуҷҷатҳои солонаш бардоро тамом шудагиай, танировкаш 1 сола, ҳолатҳои балонош як 90%. нарушка краскаш беҳтарин, ягон кор надора, сарапинам надора. дари қафо мебел салон, электропакет, салон лата, потолок тоза, машин химическа кадаги тайёр, бесключевой доступ, 4 дар электропакет, блокировка дар, коробка автомат, климат контрол, монитор. марҳамат, ҳолатҳои чашкаш, мотор 1.8, фукш нозада, мотор коробка хадои расход надора. Агар мега масъалаи мотор коробкаш 100%. нархиш боша 85000 сомон. номероша рақамҳои зериро наварда мемонам. 907 21 85 85. марҳамат, занг занен, дар тамос бироен, боз муомила кунед. марҳамат, бародарои ҷон, Е-класс 211 кузов ҳовар кунед. нархи як сечкаи объёмни, нархиш 6000 сомон, боз муомила дорад. марҳамат, лайкҳоро обязательно ба хотири Е-класс бизанед. марҳамат, ҳама каса тамошо мекунед. диска балонои 90%, дискои AMG, комплектация элеганзи. марҳамат, ҳолатҳои кунуш, камбудиш анами пластмассакиш камтарак шикастагӣ будаи тамом. арзиш ҳамин ба фикр меёд 200 сом ё 250 сомон места, ва қимат нест. бампери қафошам камтар расондагӣ буда. ба диҷашам. марҳамат, салонша тамошо мекунем. дарои қафо электропакет, мебел салон, лата салон, потолок тоза. 4 дар электропакет, регировка боковой, мультирул, коробка автомат, монитор. ака капо чой мекиши ака. марҳамат, бародаро, чашкоша тамошо мекунем. чашкош задагӣ. Ака тагиш пусидагӣ нест, ака ҷои аккумулятор пусидагӣ нест. Ҳамаш 100%. Марҳамат, чашко, объем мотор 2.4. Объем мотор 2.4 6 цилиндра. Ака кондиционер, пансионер ҳама чӣ кор мекардаш? Ҳамаш соза. Марҳамат, 6000 сомон, боз муомила дора. Ака вариантҳои алиш ҳаста? Алиша мешава? Вариантҳоро бародаро, вариантҳоро пешниҳод кунед. Алиша мешава. Рақамотона мегин ака? Бия бугу ака. 985 76 70 70. ин рақамот ака ватсап ҳаста? марҳамат, рақамо зери наварда, бародарои ҷон, занг зане, дар тамос шавед, варианти алиша мешиде. боз як хундай саната, солаш 2014 сол, нархиш 89000 сомон, боз муомила мешава. кондиционер, пансионер, ака мега ҳама ҷош кор мекунад. Мошин авичот бировардагӣ тайёр. ҳуҷҷатҳои солонаш чанд қай ака? 1 сола ҳуҷҷат. Мошин вагония ака? Ака мега мошин вагона. марҳамат, ҳама каса як тамошо мекунем. ҳолати краскаш беҳтарин, бе ягон камбудӣ. ҳолатҳои балонош хуб, зимнӣ. диффузорҳои қафош ба фикрам айхудаш нест. барое ки диффузорҳоро чон қатъи спойлерош мечаспона бародаро. марҳамат, тамошо мекунем. дари қафо электропакет, кожини салон, потолок тоза. 4 дар электропа, блокировка дар, боковой қачавак, регировка боковой. 2 дар руло, 2 тараф климат контрол, мультирул,
коробка автомат, монитор. Ох, борон асад. Ака мотор шо мекне бинем ака. Борон сахт гирифт. Моторош ди газаки чи ака? Абиё мотор ди газаки. Марамат ҳолатои чашкаш. Мошин вагонай ягон ҷош нозадай. Задаги умуман надора. Пушка поча ака. Ака рақамот ҳам мегӯй ака? 989 45 65 65. Марҳамат рақамо зери наворда. Алишам мешава ака? Вариантҳои алишам будай. Марҳамат вариантҳоро бигӯен. Нархаш 89 000 сомон. Боз муомила дора. Марҳамат дар тамос шавед. Бародаро боз як Toyota Prius Америкай 105 000 сомон. Боз муомила дора. Ба кадом хотир 105 000 сомон гуфтеса яка? Америкаш бародарои ҷон қимат мешава. Америка перекитка нест. Бисёреш 75-80 000 сомон мега ва ё перекиткан. И Америкаи тозаи ялупай. Марҳамат ҳамакаса тамошо мекунем. Лайкора фаромӯш намекунем. Нарушка краскаш без сарапина ягон камбуди нест. ҳолатҳои балонаш диска балон 90%. Шилдикои болош нест. Пластмас мегӯем шумо. Марҳамат. Ака мега номероша кадоме бигира хоҳад авер нест хоҳад падарка чӣ хеле худашда удобне. Ака мега срочно пулум дар курай мефурӯшумш. Дари қафо электропакет, салон кожа кашдаги, салон лата салон, потолок тоза. Гуфтем шака. 4 дар электропакет, блокировка дар, двутарафа мультирул, коробка автомат, климат контрол. Яка почак шо ака? Марҳамат, авио мотор 1.8 гибрид чашко нозада. Акай Америкаи гиҷош задаги боша? Крили қафо, бампер қафо задаги дора. Ака рақамот ҳам мегӯй ака? 985 44 25. Марҳамат рақамо зер наворда 105 000 сомон. Боз муомила дора. Ака мега масъалаи гибрид шуда, масъалаи батарея шуда, гарантияш қатъӣ, ба дилпурӣ ҳама чиш кор мекунад, ҷавоби саволаш қатъӣ. Марҳамат, занг занед, дар тамос буред.